ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷей. Айни замон дар наздикии беморхонаи Истиқлол қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи 46 микрорайон, дар инҷо бошад худи беморхонаи Истиқлол, дар инҷо Султони Кабир ва аз ин тараф рост роҳ ба сӯи театри ҷавонон ва цирк. Ва аз ин тараф рост якум советский мешавад. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар байни беморхонаи Истиқлолу Султони Кабир ва якум советский ҷойгир аст, байнда ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ. Манам хел мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ. бинои открытый лестница мебошад. бинои советӣ аз 4 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар дуюм ошонаш ҷойгир аст дӯстони азиз. аз ин тараф беморхонаи Истиқлол, аз ин тараф бошад якум советский масҷид ва дар назди бино мактабҳову садикҳо аст. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага сехонага кардагианд бо масоҳати умумии 63 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. набормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. ошхона балконро бардагӣ инҷо ошхона мебошад. ҳоҷатхона, ҳаммом, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. инҷо бошад даромадгоҳ, прихожа, коридор. дӯстони азиз, аз ошхона шурӯъ мекунем. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони азиз, байни беморхонаи Истиқлол ва якум советский. дар инҷо ҳоҷатхона, дар инҷо бошад ҳаммом. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст ва ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. мактабҳо, садикҳо, транспортам умуман мушкилӣ нест. хулас минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона бе чизу чорааш фурӯхта мешавад, фақат кондитсионер меистад, тамом. дар бино отопления гузарондагӣ ҳамаш кор мекунад, батарея ҳаст дӯстони азиз. марҳамат, резои хона тарафи двора нигоҳ мекунад. ман ҳамин мактаб аст. дар назди бино дӯстони азиз мактаб мебошад, бо садик дар бараш аст. беморхонаи Истиқлолам назди мебошад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳои хонаам ҳамаш 100% мебошад. ва ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. нархи хона бошад 515 000 сомонӣ. боз каме савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.